тоҷикистон ба интернети чинӣ пайваст мешавад. рейдҳо дар Федератсияи Русия муҳоҷиронро ба ҷанг мебаранд. дар Қазоқистон аз исломишавии аҳолӣ нигаронанд. дар ояндаи наздик пайвасти мустақими шабакаҳои телекоммуникатсионии ҷумҳурии Тоҷикистон бо шабакаҳои телекоммуникатсионии ҷумҳурии мардуми Чин амалӣ мешавад. Хабар медиҳад оҷонсии Ховар бо истинод ба хадамоти алоқаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади ҳарчи зудтар анҷом додани пайвасти мустақими шабакаҳои телекоммуникатсионии ҷумҳурии Тоҷикистон бо шабакаҳои телекоммуникатсионии ҷумҳурии мардуми Чин корҳои амалӣ бо суръат идома доранд. бояд гуфт ки ин амал боиси ташкили хатҳои алоқаи нахи нурии баландсуръати байналмилалии иловагӣ барои пайваст шудан бо шабакаҳои глобалии интернет мегардад. Инчунин аҳамият ва иқтидори транзитии шабакаҳои телекоммуникатсионии ҷумҳуриро боло бурда, бумбасти коммуникатсиониро аз байн мебарад, менависад оҷонсии давлатӣ. Интернет вообще меня не устраивает, конечно же, но а так думаю, возможно, то, что интернет будет лучше в плане того, что будет централизовано все. қобили зикр аст ки имрӯз хидматрасонии интернет дар Тоҷикистон яке аз сусттарин дар ҷаҳон мебошад, ки тамоми трафики интернет тавассути монополисти асосии ин соҳа хадамоти алоқа таҳти роҳбарии хостгории раиси ҷумҳурии Тоҷикистон Бек Сабур мегузарад. гузоришгарони бидуни марз хабар доданд ки сомонаҳои асосии хабарӣ ва платформаҳои шабакаҳои иҷтимоӣ дар кишвар зуд масдуд мешаванд. худи VPN, худи Tor, ҳами системаҳои яъне гузаштани блок дар Тоҷикистон маҳз аз ҳамин сабаб маъмул шудан, машҳур шудан, чунки блок кардани сомона як чизи маъмулӣ шуд. ба ҳама маълум аст ки сензура дар соҳаи телекоммуникатсия ва интернет дар Чин яке аз сахттарин дар ҷаҳон мебошад. тамоми манобеи байналмилалии интернетӣ ва шабакаҳои иҷтимоӣ маслуд шуда, истифодаи хидматҳои VPN мамнӯъ ва ҳама паёмрасонаҳои фаврии хориҷӣ баста шуданд. ҳамчунин барои хунукназарӣ ба сензураи мазкур ҷаримаҳои калон ва ҷавобгарии ҷиноӣ мавҷуд мебошад. Многие сайты, соцсети, приложения, которые воспользуются по всему миру, но они заблокированы в Китае. Например, Google, Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, WhatsApp, Telegram. коршиносон қайд мекунанд ки пайвастани шабакаҳои Тоҷикистон бо телекоммуникатсияи чинӣ боиси коҳиши ҷиддии дастрасӣ ба иттилооти сокинони кишвар мегардад ва бо ин аҳолӣ аз ҷаҳони имрӯза дар канор мемонад. Я не то чтобы сказала, что интернет умрет, Душанбе умрет, если не будет у нас интернета. Образование тоже умрет. Без интернета не будет у меня работы. Где-то, скажем, на 75%. Выявление нарушений миграционных. дар тамоми минтақаҳои Федератсияи Русия алайҳи муҳоҷирони меҳнатӣ бо мақсади сафарбар кардан ва ба ҷанги Украина фиристодани онҳо рейдҳо идома доранд. кормандони полис бештар ба муҳоҷирони меҳнатӣ ки соҳиби ду шаҳрванд мебошанд таваҷҷӯҳи зиёд нишон медиҳанд. Те, кто в России, и те, кто имеет российское гражданство. Там есть и выходцы из Центральной Азии. Их в первую очередь пытаются мобилизовывать. чӣ тавре ки оҷонсии ТАСС хабар медиҳад, чунин рейди навбатӣ 24 ноябр дар маркази тақсимоти ширкати Wildberries дар электростали наздики шаҳри Москва баргузор шуд. ба гуфтаи шоҳидони рейди мазкур, нерӯҳои полис ба муҳоҷирони меҳнатӣ ки ғайриқонунӣ фаъолият доранд ва онҳое ки рӯзҳои наздик соҳиби шиносномаи Русия гардиданд, таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир намуданд. ба баъзеи онҳо даъватнома ба комиссарияти ҳарбӣ супорида шуд. созмонҳои ҷамъиятӣ ва ҳомиёни ҳуқуқ борҳо таъкид карда буданд ки ба далели камбуди нерӯи одамӣ дар ҷанг мақомоти Русия ба фиристодани муҳоҷирони меҳнатӣ ба ҷанг машғул аст ва гоҳе маҷбур мекунад ки ба вазорати дифои Русия шартнома имзо кунанд. рейдҳо дар ҷойҳои зисти муҳоҷирони меҳнатӣ, дар масҷидҳо, дар сохтмонҳо, анборҳо ва инчунин дар ошхонаҳое ки одатан муҳоҷирон дар онҷо ҷамъ меоянд сурат мегирад.
рӯзи 15 ноябр дар шабакаи телеграми Украина Сейчас наворе бо як асири ҷангӣ мунташир шуд, ки дар он як ҷавон худро Бунёд Ҷӯраеви 20 сола зодаи Тоҷикистон муаррифӣ карда, мегӯяд ки чанде қабл дар ҷанги Украина ба асир афтодааст. Ҷавон гуфт, ки пас аз хатми коллеҷи техникии шаҳри Владивосток ба артиши Русия даъват шуд ва бо гузашти тақрибан 4 моҳи хидмат аз тарафи масъулини Русия зери фишор қарор гирифта, шартномаи Вазорати дифои Федератсияи Русия тақдим кардаро имзо кардааст. ба гуфтаи ҷавон, масъулин ба ӯ ё зиндон ё ширкат дар амалиёти вижаи Русия дар Украинаро пешниҳод карданд. Ҷавон дуюмашро интихоб кардааст. Наши офицеры сказали нам людей обеспечить на передке, которые людей и окопать блиндажей. Ну, если не делаешь, что сказали, в штурм отправляем вот эти на передке. Ну, сказали, что идите там позицию поддержите, а там тоже наши сидят. А мы там пошли, никого не было, оттуда ваших стрелял. Командир батальона. Если кто назад идет, мы расстреляем, либо жестокие наказания. А мы потом задумались, потом в окопе остались. Как мы сдались в плен, ну, ваших пришел один из вас. Ну, пришел первый, я сдался, потом второй, третий, четвертый, пятый, шестой. Там 6 человек были. Взяли нас. Но я хочу сказать, не надо сюда идти, потому что тут мясо. Желаю там в доме остаться со своей семьей. Джанги Украина, джанги мухоне бародаро. Дар инҷо омадан шарт нест. Инҷа чисто гӯшт, мясорубка инҷа. Мехоҳам ҳамин ҷангба вообще иштирок накунед. Ман ҳамин хато кардам, ҷангба омада. ҳамин ошибки худамро мефаҳмондагӣ ман набиёйтон инҷа. гуфт Бунёд. дар бораи чанд нафар аз кишварҳои Осиёи Марказӣ ба ҷанги Украина фиристода шудааст, касе омори дақиқ надорад. Аммо Рамазон Раҳимзода, вазири умури дохилии Тоҷикистон, дар моҳи августи соли ҷорӣ гуфта буд, ки ҳудуди 100 шаҳрванди Тоҷикистон, ки дар зиндонҳои Русия адои ҷазо мекарданд, ба ҷанг фиристода шуданд. гузашта аз ин, агар ба шаҳрвандони Русия дар колонияҳои ислоҳӣ имкони интихоб дода шавад, шаҳрвандони хориҷиро аксар вақт бо шиканҷа маҷбур мекунанд, ки шартномаро имзо намоянд. аз ин сабаб дар моҳи октябри соли 2022 ҳодисае рух дода буд, ки 2 шаҳрванди тоҷик дар як тамрингоҳи шаҳри Белгород 26 сарбозу афсари артиши Русияро тирборон карданд. ҳар ду маҷбур карда шуданд, ки шартномаро имзо намоянд. яке аз онҳо он вақт дар колонияи ислоҳӣ қарор дошт. Дело в том, что там произошел, видимо, некоторый конфликт, когда часть военнослужащих мусульман сказали, что это не их война, и они в ней участвовать не хотят. сиёсатшиносон қайд мекунанд, ки бо назардошти норозигии мардум аз ҷараёни ҷанг дар Украина ва интихоботи президентӣ дар моҳи марти соли оянда, Кремл кӯшиш мекунад, ки аз мавҷи нави сафарбаркунӣ канорагирӣ карда ҷангро идома диҳад ва муҳоҷирони меҳнатии беҳуқуқро ҳамчун гӯшти дами тӯб истифода барад. ин як давраи душвор барои сиёсати Русия аст, зеро ҳукумат чизеро пирӯзӣ ё муваффақияти ҷомеа номида наметавонад. ҳукумати Русия вақте ки корҳояш хуб намерафт, ҳамеша аз унсури миллатгароӣ истифода мекард. дар остонаи интихобот шояд фишор болои муҳоҷирон афзоиш ёбад. ба афроди дорои 2 шаҳрвандӣ дар Русия мондан то рафт мушкилтар мешавад, гуфт Темур Умаров аз фонди Карнеги дар Москва. Так или иначе всегда проецировался какой-то образ внешнего врага. И этим внешним врагом, как правило, были как раз трудовые мигранты из стран Центральной Азии. Это такой очень понятный мячик для битья. Мигранты, они повсюду, они так или иначе ведут себя иначе, они говорят на непонятном для большинства языке. Ну, это такие стереотипы, которые в головах у многих россиян. дар яке аз саҳифаҳои ҷамъиятии шаҳри Тарази Қазоқистон акси писарбачаи нашр шудааст, ки дар кӯча пӯшоки мактабии худро зери по гузошта намоз мегузорад. ҳамчун сутра ҷавон сумкаи мактабиашро пеши худ гузоштааст. хабар медиҳад сомонаи ЛКЗ. тааҷҷубовар аст, ки аксари шореҳон мегӯянд, ки хондани намоз барои кӯдак ин кори дуруст аст, бо вуҷуди он ки ин дар кӯча рух медиҳад, менависад нашриёт. Человек растет, ребенок растет в религиозной семье, скорее всего, он будет религиозным, скорее всего, потому что
Ребенок, он повторяет поведение своих родителей. قابل ذکر است که در قزاقستان در طول 10 ساله‌ها نه تنها مقامات تبلیغات ضد اسلامی میبرند بلکه رسانه‌های غرب پرست نیز در پس منظر احیای ارزش‌های دینی در میان اهالی کشور از تبلیغات ضد اسلامی حکومت کاملا پشتیبانی میکنند. Соңғы кезде өрімдей жас жігіттер сақалын сапситып қойып, балақтарын шорт кесіп келеді. Бетін тұмшалап, бүркөп, қап-қара көйлек киген қыздардың қатары көбейді. Бұл біздің ұлтымызға да, сана сезімімізге де, дәстүрімізге де келмейді. مثلا ماهی گذشته مجلس کشور قانون درباره وارد نمودن تغییر و الهه‌ها در ساحه معارف و آموزگاری را قبول کرد که پهن‌کنی ادبیات دینی و اطلاعات را در مکتب‌ها منع می‌کند. چطوری که سامانه آردا کایزت خبر می‌دهد ضرورت چنین نوآوری‌ها را دپوتات اسقات ایماگامبتوف شرح داد. دپوتات چنین می‌شمارد که این معیار برای به مکتب راه ندادن خادمان دین و گرفتن پیش راه پهن کردن ادبیات داخلدار اساس می‌شود. مکتب ما مؤسسه دنیوی است. از این رو آن باید به مقام خود موافقت کند. اگر خواهید که ادبیات دینی بخواند امکانی دیگر دارید. پدر و مادر دارید. بگذار کودکان تا سنی معین باید از این گونه معلومات دور کرده شوند زیرا خلاصه برآوردن برای آنها خیلی دشوار می باشد گفت ایماگامبتوف. یادداشت میکنیم که قبلا در ماه اکتبر پوشیدن حجاب در مؤسسه های تعلیمی منع شده بود. Да, есть четкая норма, которая ограничивает в организациях образования наличие религиозной и иной вредной для ребенка литературы. قابل ذکر است که صرف نظر از سیاست 10 ساله های ضد اسلامی رژیم های نظربایف و توقیف در قزاقستان هنوز هم واعظان دینی هستند که همه گونه عمل رژیم را سفید میکنند و تربیه کرده روسیه را حاکم قانونی مسلمانان مینامند. Как тебе не стыдно? Когда я, по милости Аллаха, живу в государстве, в котором 70% населения себя мусульманами считают, и где я горжусь тем, что мой президент говорит, я мусульманин, и строит мечети, джаза Аллах хайран. Пусть Аллах, субхану ва тааля, продлит его жизнь в подчинении Всевышнему Аллаху.